ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар шаҳри Ваҳдат назди ҳайкали Модарда қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи чораҳаи Файзобод. Помещение фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафт. Аз ин тараф ҳайкали Модар дӯстони азиз. Дар инҷа бошад бозорчаи Гулистон, супермаркети B1 ва ман ҳамихел рост роҳ ба сӯи коллеҷи тиббӣ, беморхонаи марказӣ ва чораҳаи Файзобод. Помещение фурӯши имрӯзамон дӯстони гиромӣ дар ман ҳамин бинои новостройка ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафт. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истихоматӣ. Помещение фурӯши имрӯзамон сауна мебошад дӯстони азиз. Дар так хонааш ҷойгир аст, 250 метри квадратӣ. ман ҳамин ҳамоми Гагарин мебошад дӯстони азиз. болотар дар он ҷо бозорчаи Гулистон аст. Дар ин тараф протобхона ва аз ин тараф бошад коллеҷи тиббӣ, беморхонаи марказӣ. ман ҳамихел дӯстони азиз. дар он ҷо бошад супермаркети B1 михел рост коллеҷи тиббӣ мешавад дӯстони гиромӣ. масҷид, мактабҳо, садикҳо, корхонаҳо, хулас минтақаи сайрода мебошад. минтақаи хуб аст. мегузарем ба худи помещение. марҳамат дӯстони азиз, худи помещение фурӯшӣ сауна мебошад дӯстони гиромӣ. 250 метри квадратӣ ҳаст. дар инҷа дӯстони азиз 7 кабина кардагианд ва боз 2 дигар ҳуҷраҳои калон ва касса. набормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти сауна нархашро эълон мекунем. ин якум ҳуҷраи калон дӯстони азиз, хотиррасо мекунем ки помещение шиносномаи техникӣ дорад. ин якум кабина мебошад дӯстони азиз ва кабинаҳо чӣ гуна ҳастанд дӯстони гиромӣ. дар даруни кабина якта ҳавз аст, яъне бассейн ва яктаи дигар ҷои парилка. мана ҳамин гуна кабинаҳо 7 адад ҳастанд дар ҳамин помещение. яъне сауна 7 ҳамин гуна кабина дорад, 2 дигар ҳуҷраи калон ва якта ҷои касса. ин дуюм кабина мебошад. чӣ хеле ки гуфтем, якта ҳавз дорад, якта ҷои парилка. дӯстони азиз, ин дуюм ҳуҷраи калон мебошад ва чӣ хеле ки гуфтем, якум ва дуюм ҳуҷраи калон аст дар ҳамин помещение ва шумо метавонед мана ҳамин деволи байни ҳуҷрагиро, деволи байни якуму дуюм ҳуҷраи калон чапа кунед ва якта кабинаи калон кунед дӯстони азиз. якум ҳуҷраи калон ҳамчун як ҳавзи калон мешавад ва ин дуюм ҳуҷраи калон ҳамчун як ҷои парилкаи калон мешавад дӯстони азиз. яъне ҳамин ҳарду ҳуҷраи калонро метавонед ба як кабинаи калон табдил тиҳед. дӯстони гиромӣ, помещение дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. минтақаи серода мебошад, наздикии ҳайкали Модар. дар наздикии ҳамин помещение бозорчаи Гулистон аст, супермаркети B1, масҷид, беморхонаи марказӣ, коллеҷи тиббӣ, якчанда мактабҳо, садикҳо ва дигар чизҳои даркорӣ, корхонаҳо ҳамашон дар наздикии ҳамин помещение ҳастанд. хулас ки минтақаи бениҳоят серода мебошад барои тиҷорат. ин чиз хуб аст. ин буд шашум кабина ва ин бошад ҳафтум кабина, яъне охирон кабинаи ҳамин помещение. дар байн бошад ҷои касса. нархи помещение, нархи сауна дӯстони азиз 605 000 сомонӣ мебошад. $55 000 боз савдо мешавад ва алишам мешавад. мошин, хона болои пул қабул мекунанд. рақамҳои соҳиби помещение дар рӯи экран, рақамҳои расия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи помещение барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва дӯстони азиз, имконияти хуб аст, метавонед тиҷоратро харидорӣ карда, яъне ҳамин худи помещенияро харидорӣ карда тиҷорати саунаро давом диҳед ё ин ки метавонед харидорӣ карда ба дигар намуд тиҷорат табдил диҳед дӯстони азиз. мисол стоматология, маркази тиб, ягон намуд мағоза ё ин ки офисное помещение ё ин ки дигар намуд тиҷорат. дилхоҳ тиҷорате ки ба шумо маъқул аст, ба ҳамон тиҷорат метавонед табдил диҳед ё ин ки ҳамин тиҷорати саунаро давом диҳед дӯстони азиз. имконияти хуб аст, 250 метри квадратӣ, 7 кабина дорад, 2 дигар ҳуҷраи калон ва дар байн
касса. Барои маълумоти бештар ба рақамҳои барои тамос занг занед, пурсон шавед дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.